бархе аз сокинони ноҳияи зарбдори вилояти ҷизах иддао доранд ки ҳукумати маҳаллӣ раиси ҷумҳурии ӯзбекистонро ҳангоми бозӣ дастгӯрхонаи зарбдор текстил фиреб додааст. онҳо мегӯянд мақомот ягур аз духтаронро ба ҳайси дузандаву коргари ҷавон ба президент муаррифӣ карданд ки дар асл донишҷӯи коллеҷи кишоварзӣ ва иқтисод буданд. Шавкат Мирзиёев рӯзи 30 марти имсол ба вилояти ҷизах рафта буд. бино ба аксое ки дафтари матбуоти президенти ӯзбекистон нашр кард, духтарони ҷавон бо либоси сурхи ягона паси мошини дарзӯзӣ нишастанд ва раиси ҷумҳур бо ҳавас ба онҳо гап мезанад. аммо баъзе аз сокинон бо бахши ӯзбекии радиозудӣ тамос гирифта гуфтанд ки ин танҳо як бахши намоиш барои президент буд. мақомоти маҳаллӣ президентро фиреб доданд. ҳамаи он чи президент дар ин ҷо дид намоиши беш набуд. тамоми духтароне ки дар ҷараёни сафари президент паси мошини дарзӯзӣ нишаста буданд дузанда нестанд. ҳамаи онҳо донишҷӯи коллеҷанд. аммо президент бо дидани ин саҳна бовар кард ва хушҳол шуд ки дар ин ҷо ҷавононро ба кор таъмин карданд, гуфт яке аз сокинони ноҳияи зарбдор ба шарти ифшо нашудани номаш. ин ҳам суҳбати мо, гуфт шахсан ҳамон рӯз тамоми ин саҳнаҳоро назорат кардааст. ба пешвози президент донишҷӯёни коллеҷи кишоварзӣ ва иқтисодро омода карданд. ба онҳо гап ёд доданд. ин духтарон нақши ҷавонҳоеро бозӣ карданд ки гӯё ҳукумати маҳаллӣ ба онҳо ҷойи кор додааст, афзуд ӯ. як сокини кӯҳансоли ноҳияи зарбдор дар суҳбат бо хабарнигори радиозудӣ тасдиқ кард ки наберааш донишҷӯи соли севум чанд соат нақши дузандаи зарбдор текстилро бозӣ намудааст. раҳбарони баъзе аз омӯзшгоҳҳо дар ҷизах тасдиқ карданд ки мақомоти маҳаллӣ ба пешвози президент спектакл таҳия карда буданд. раҳбари яке аз омӯзшгоҳҳо ба радиозудӣ гуфт донишҷӯёнро бо амри ҳукумати маҳаллӣ ба кор фиристода буд. сабабҳояшро аз мақомот пурсид. ин идеяи онҳо буд. мо танҳо фармонро иҷро кардем, гуфт ӯ. аммо ба бахши ӯзбекии радиозудӣ даст надод ки дар ин маврид назари мақомоти ноҳияи зарбдорро пурсад. дар ҳукумати маҳаллӣ касе ба зангҳо ҷавоб надод. танҳо як мусоҳиби радиозудӣ дар ҳукумати вилояти ҷизах гуфт ки корхонаи зарбдор текстил ба истифода дода шудааст ва то охири сол дар он ҷо беш аз 1000 ҷойи корӣ эҷод хоҳад шуд. дар ҳамин ҳол яке аз ҳамсуҳбатони радиозудӣ гуфт ки корхонаи зарбдор текстил ҳанӯз барои истифода омода нест ва баид аст ки ба ин зудӣ корро оғоз кунад.